Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Яъне баъзе бародарон суол мекунанд, ки мунофиқ кист ва мунофиқ чист, нишонаи мунофиқонҳо кадом ҳастанд. Хостам дар ҳамин бобат як ҳадиси расули худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ва як ояти қуръон, ки онҳо чӣ қадар дар азоби мушаққати сахт ва вазнин гирифтор мешаванд мунофиқҳо. Пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармудааст, ки айни ҳол мо дар масҷиди пайғамбар ҳастем. Субҳаналлоҳ, ки дар ҳамин ҷо маконо ин аҳодисҳо нузул шудагӣ ҳастанд, ин ҳадисҳо собит шудагӣ ҳастанд. Аятул мунофиқ, яъне нишонаи мунофиқ саласа, се то ҳаст. Бубинем, агар ки ҳамин феъл амалҳо дар шумо бошанд, дӯстони азиз ва бародарони азиз, ё ин ки апо ё ин ки хоҳаро, аз худтон дур кунанд ҳаминҳоро. Шояд ки аз сабаби ҷаҳл, аз сабаби нодонӣ ҳаминҳо дар шумо агар ки бошанд, ҳаракат кунед ҳаминҳоро аз худтон дур кунед. Яъне аввалаш чист? Нишонаи мунофиқ иза ҳаддас казаба, яъне ҳар вақто ки суханронӣ мекунад дурӯғ мегӯяд. Яъне дар ҳолати суханрониш масалан мегӯяд, ки ман фалони одама дидам ва дар он ҷо буд ва барои ман ҳамин гапа гуфт. Дар асл ӯ одама надид ва ӯ инсон барои ягон чизе нагуфт. Яъне яке аз нишонаҳои мунофиқ аст, дурӯғгӯӣ аст. Дуюмаш ва иза ваъда ахлафа, яъне вақте ки ваъда медиҳад ва хилоф мекунад. Масалан бигирем, аз шумо пул мегирад, масалан рӯзи даҳум пул мегирад, рӯзи понздаҳум ё бистум мегӯям ва барои шумо бармегардам ҳатмӣ, яъне ваъда медиҳам, дар кор шава қасам мехӯрам, наъузу биллоҳ, ман ҳамонро бармегардонам. Аммо мутаассифона рӯзи даҳум бистум зангиш мезанем, мегӯяд маро безор кардӣ ба он пулот, маро занг назаволӣ, пайдо шуд худам занг мезанам. Яъне чӣ кор кард? Дуюм нишонаи мунофиқ ҳамин аст. Яъне ҳаракат кунед, ваъда доден, пеш оне ки ваъдатон хилоф шава занг бизанед ё ки гуфтугӯ кунед, ки бигӯед ки бародари азизи ман, ман ба ваъдаи худ вафо карда наметавонам, бахшиши зиёд, агар имкон боша ман каме сабр кун, агар имкон набоша ман бароям чизи худ мафрӯшам ва ваъда хилофӣ накунам ва нишонаи мунофиқро дар худ бар накунам, яъне барам пулутро бар бигардонам. Сеюмаш амана ва иза ваъда ва иза тумина хона, яъне ҳар вақто ки амонат хиёнат кунад. Яъне амонат чӣ мешава? Амонат сухан, лафз мешава. Масалан мегӯ ки мисоли оддӣ бигирем, ки бародари азиз, мисол ҳамин сухан амонат бимона, аммо мутаассифона ҳоли ба хона нарафта ки даҳ кас занг мезана, машоаллоҳ муборак шава, табрик, дига ва дига ва дига. Ё ин ки мошина мемонӣ назди хонааш, мегӯ дӯсти азизам, ҳамин амонат боша назди ту, ҳамин мошини ман, ва ба ҳамин нигоҳ кун ки то ин ки ягон коре нашава. Хоб гап нест бародари азиз, мегира мошинта ҳай мекуна, моторш мезана, машорро мепартоя. Мегӯш бародари азиз, ин амонат буд ку, чаро амонатро хиёнат кардӣ? Мега ман туро зора накарда будам ки мошинта мада битӣ, мондиш ҳайш кардам, чи оҳан буда, бира ростш кун. Яъне амоната хиёнат кардин, ба зами хиёнат кардантон бо муомилаи хуб, рафтори хуб кунен. Рафтори хубам накарден, ақаллан бирен ҳамун зарари расондагитона яъне ба ҷо барасонен. Яъне ҳар он чизе ки масраф шудагӣ, расход шудагӣ аст дар аз он мошин, ҳамонро ба ҷош бубарен. Аллоҳ чӣ мегӯяд барои ин гуна шахсиятҳо? инна алмунофиқина фи дарки ласфали мин аннар. Ба дурустие ки мунофиқҳо аз ҳама оташи пасттарина дарк мекунанд, яъне азобу мушаққати болои инҳо сахттар меояд аз оне ки болои кофир биёяд. Кофир якрӯя ҳаст, аммо мунофиқ дурӯя ҳаст. Ба ҳамин хотир дӯстону бародарони азиз, фақат танҳо ба хотири Аллоҳ мунофиқ набошед, дӯст бошед, ёрӣ бошед. Дӯстӣ карден фақат ливаҷҳиллаҳ, ба хотири худо кунед. و اگر به خاطر پول و ملک و مال و دنیا و دیگه و دیگه و هر چیزی که باشه، این موقتی است. روزی از روزها اینها میروند، باقی میمانه یاری و برادری. در خودمون میگن که یاران سه نوع هستند: نانی و زبانی و جانی. به نانی نان بده، از در بیرونش بکه. به زبانی چگونه که به همراه سلام علیک میکنه همگونه سلام علیک بکه. به جانی جاش آمد جان تا بده، یعنی اون جانی است، برادر است که در روز سختی و سنگی، در روز و پستی و بلندی دبرت است، در روز شادی و خرسندی، در روز زقی و مشقتی دبرت است. اون برادری جانی میگن. خدایا برای ما دوستان، یاران و رفیقان جانی نصیب بگردان. اگر که هر انسانی که از پسی ضررت باشه، یعنی یکی از نزدیکان قریبامون میگه، قول یک انسانی است که به حد بزرگ برای ما، میگه حتی اگر انسانی که در پی ضررت باشه، حتی فرزند پدرتم باشه، گوش مع السلامه، یا پسی کارش نگی. حتی فرزند پدر باشه، در پی ضررت باشه. از همون خاطر والله به خاطر الله هر انسانی که لا اله الا الله محمد رسول الله میگه دوستشون میداریم و از الله طلب میکنیم که خداوند توفیق بندگی برای هر یک از ما و شما عطا فرماید. پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم فرموده است که کل بنی آدم خطا، کلنا خطاؤون و خیرنا التوابون. همه فرزند آدم خطا میکنه، همه ما خطاگر هستیم. منم باشم خطا میکنم، تو هم باشی برادر عزیز خطا میکنی، اینکه تو هم اپای گرامی خطا میکنی، خواهر گرامی. همه ما خطاگر هستیم و بهترین ما هم است که خطای خود را اقرار میکنه و توبه میکنه و دست به دعا میکنه و از الله طلب عفو و مغفرت طلب میکنه. بیا با هم دعا کنیم که اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. بار إلها برای ما نصیب بگردان عافیت را، خوشبختی را در دنیا و هم در آخرت، یعنی سلامتی و تندرستی و دیگه و دیگه، همه این چیزا در داخل همین دعا می شوند. بر دیگه دعای رسول خدا صلی الله علیه وسلم است که همیشه دعا می کرد: اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. این دعا را همیشه پی در پی دو بخوانیم، دعا کنیم. و رسول خدا صلی الله علیه وسلم در سجودش همین دعا را میکرد: اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبي على طاعتك. پروردگار دلها، دل ما را استوار بگردان، محبت دین در جای ما، در قلب ما بگردان که ما همیشه با طاعت عبادت الله باشیم. در دین تو استوارش بگردان و با طاعت تو. یا الله در این دلهای ما فقط محبت خود را جای بگردان. الله هر یک از ما و شما را هدایت کنه و توفیق بده و حرکت کنین، وقت را بیهوده صرف نکنیم. در امان الله باشین. فقط به خاطر الله دوستان میدارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.